ҳамада салом алайкум бародари азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза 12 мошин, як хона ва як аспи фурӯшӣ дорем. Навора бо диққату оқира тамошо кунед бародаро. Дастгирии моро фаромӯш накунед. Шахсоне ки якмор дар канали Мошин Савдо меҳмонанд, ҳатман об нашавед дӯстон. Ва шахсое ки замин, хона, мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебирояд. Ба моро овон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Дар навори имрӯза ин мошинҳоро дорем бародаро. Навора бо диққату оқира тамошо кунед. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ва барои поделитсия карданотон. ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл, 153 сомони тоҷикӣ. рафтем. мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Як мошини фурӯши мо ҳаст. ВАЗ 21 12 соли барориш 2008 дар кузуфи хетчбек. рангаш боша сиёҳ, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробка передача механика, мошинча навакай, мотор приёраи 16, электрония, рул гидравлик, электропакет дора, мотор газзадидагӣ нестай, бензини холия, 1 сола ҳуҷҷат дора, лабаҳои ақибуш танировка, 1 сола, балонакҳои нормали задагӣ, абагрев сидению кор мекунад, краска нав кардагӣ. мошин беҳад тоза, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нарша боша гуфтасе 14500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 94000 рубл. илтимос гуфтаи харидорои аниқ занг бизанед, беҳуда занг назанед. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. дуюм мошини фурӯшии ВАЗ 21099 соли барориш 1999 дар кузуфи седан, авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон камбуни надорад, самбуфер задагии салон тоза, фақат мешини ҳай мекунӣ. мошин боша қарор дорад дар наҳояи Файзобод. нарша боша гуфтаисай 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 84000 рубл. харидори аниқ боша мега занг зана маслиҳат мекунем. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошинчаро даст натен. сеюм мошини фурӯши Opel Astra F соли барориш 1996 дар кузуфи хетчбек. рангаш боша сиёҳ, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷат дора, номерои нав гирифтагӣ меша гуфта, газ, бензин, кондитсионер дора, кузуф соза. харидори аниқ боша гуфта биёя пеш бо чақчақ бекунем. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтаисай 29000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 188000 рубл. харидори аниқ боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ Nissan фурӯшӣ соли барориш 1986 дар кузуфи универсал. авио мотор боша DVC, сӯзишворӣ боша дизел, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, шиносномаи техникӣ дора, фақат мешини ҳай мекунӣ, камбудӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи вахш. нарша боша гуфтаиса 11000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 71000 рубл. харидори аниқ боша мега савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайка фаромӯш накун бародар ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. панҷум мошини фурӯши ВАЗ 2115 соли барориш 2003 дар кузуфи седан. рангаш боша сабз, авио мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин 1 сола ҳуҷҷат дора. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи. нарша боша гуфтаисай 12000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 77000 рубл. срочна фурӯши. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯши Daewoo Leganze соли барориш 2001 дар кузуфи седан. рангаш боша серебристи, авио мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин моторш 1.8 простоя, документош 1 сола ҳастай, газ, бензин кор мекунад. харидори аниқ боша гуфта бом муомила дора. марҳамат шахсони харидор, мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Восе. нарша боша гуфтаиса 14000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 90000 рубл. марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед
занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшии ваз 2104 соли барориш 2004 дар кузуфи универсал объем мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин ҳолати шухбаи моторш инжектора. мошин алиш мешавад ба мошини дар тоҷикистон буда ба ягон ваз 2104 ё ваз 2107 фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри москва дар одинцовский район. марҳамат шахсони харидор нақша боша гуфтеса 65 000 рубл. срочно занг занед ва маълумоти бештар айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшии BMW 5 серия соли барориш 1998 дар кузуфи седан рангаш боша кабуд объем мотор боша D сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошина гуфта ҳуҷҷатҳош тамом шудагай дискҳои размери 18 задагай мотор 100%, коробка 100%. харидори нариқ боша гуфта занг зана бо айпеш биёя маслиҳат мешава. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша боша гуфта 30,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли рус мешава 194,000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои бародар дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештар айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшии дайволано соли барориш 1998 дар кузуфи хетчбек рангаш боша сафед амиёби мотор боша 1.5 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, кондитсионер дорад, 4 дар электропакет ҳастай. қати 5 баллони раднои дигаш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархша боша гуфтеса 18500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 120,000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештар айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони даҳум. як хонаи фурӯшӣ дорем. қарор дорад хонаи фурӯши мо дар шаҳри душанбе хонаи дуошёна дар 4 этаж. нархша боша гуфтеса 750,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 4,870,000 рубл. маълумоти бештара метавонем бародаро занг занед айхиди соҳиби хона дарёфт кунед. хонаи хубаи шароитҳош ҳамаш 100%, камбудӣ надорад. хона срочно фурӯхта мешавад. марҳамат занг занед бародаро. 11 мошини фурӯши Volkswagen Passat соли барориш 1998 дар кузуфи седан рангаш боша сиёҳ объем мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гази евро 4 задагия техасмотош 21 сентябри соли 2021 ҳастай. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша боша гуфтеса 27000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 175,000 рубл. харидори аниқ боша гуфта савдо кардан мешавад. алишам мешавад ба ягон Opel Astra G боша. марҳамат шахсони харидор занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 12. 12 эълони муассисаи аспи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи рашт. 5 солаай гуфта 12000 сомон нархша гуфтеса ки бо рубли русӣ мешавад 77000 рубл. марҳамат шахсони харидор аспарваро касе ки аспарварай занг занед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. 13 мошини фурӯшии Daewoo Leganze соли барориш 2000 сол дар кузуфи седан рангаш боша сафед объем мотор боша 1.8 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка передача механика. мошин состояниш нағзай задагӣ пусидагӣ надорад. баллонои нав дорад. ҳуҷҷатош 1 сола ҳастай. моторш навай хадавоиш дар ҳолати хуб қарор дорад. фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша боша гуфтеса 14000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 90000 рубл. марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. 14 мошини фурӯшии Lada Priora соли барориш 2012 дар кузуфи седан рангаш боша мокри асфал объем мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка передача механика. срочно мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. алиш ба Mercedes
Е класс, К класс аз солҳои 96 то 2000 сола боша мешава гуфтае алиш мешава мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаестай 33 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешава 214 000 рубл. Манама шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти бештара аз хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. Бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. То навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. Хайр.